Ladies and gentlemen, let us welcome of Turkmenistan and Kyrgyz Republic. Please stand up if you're able for the national anthem of Turkmenistan. ассалому алейкум бинандагони азиз, мухлисони ҳамешагӣ гузоришҳои телевизиони футбол, гузориши мустақими мо аз оғози мусобиқаи кафа 2024 байни бонувон оғоз мешавад ва ёдовар мешавем ки имрӯз бозии нахустро дар доираи рақобатҳои кафа футзал байни бонувон мунтахабҳои Туркменистон ва Қирғизистон баргузор хоҳанд кард. ёдовар мешавем ки ин мусобиқа дар шаҳри Душанбе доир мешавад ва мавсими гузашта дар Тошканд буд албатта баргузории мусобиқаи мазкур ва ҳоло акнун дастаҳои ба майдон омаданд. мебинем ки пас аз чанди дигар рақобатро онҳо оғоз хоҳанд кард. ёдовар мешавем ки имрӯз довари асосӣ аз кишвари Эрон аст, Заҳро Раҳимӣ ва ҳамчунин доварони дигар ҳастанд аз ҳам Ӯзбекистон, ҳам Тоҷикистон ва ҳам аз Эрон, Мариям Ҷаъфарёнпур ва ҳамчунинОрази Ализода. хуб, ин ситоди доварони бозии имрӯза ҳастанд. Гулшуда Саидқулова ва ҳамчунин довари сеюм дар бозии имрӯза
александра аз кишвари узбекистон. хуб бояд гуфт ки дар мусобиқаи мазкур барои пирӯзӣ мунтахабҳои бонувони тоҷикистон, эрон, ӯзбекистон, қирғизистон ва туркменистон рақобат хоҳанд бурд. албатта ин дафъа мунтахаби афғонистон нест, умуман мунтахаби афғонистон дар ин кафа ҳузур нахоҳад дошт. тими бонувони ин кишвар ва 5 даста бозӣ хоҳанд кард. рақобатҳо ба шакли даврӣ баргузор мегардад. дастае ки дар ниҳояти кор имтиёзи бештар ба даст меорад ҳатман қаҳрамони мусобиқа хоҳад буд. аввалин бор соли 2022 дар таърихи футзал яъне кафа байни дастаҳои бонувони осиёи марказӣ баргузор гардида буд ва он рақобат дар шаҳри душанбе гузашта буд ва ин соли 2022 буд. гуфтем онҷо барои нахустин бор мунтахаби бонувони эрон қаҳрамон гардида буданд. ва соли гузашта читори колотар ишора кардам дар кишвари ӯзбекистон дар шаҳри тошкент бозиҳо баргузор шуданд ва боз ҳам тими бонувони эрон қаҳрамон шуданд. албатта барои мунтахаби эрон шояд бозиҳои кафа танҳо як тамрин ва як марҳилаи омодагӣ бошад, аммо барои рушди футзал байни бонувони кишварҳои ӯзбекистон, қирғизистон, туркменистон ва тоҷикистон метавонад ки таъсири хубе ҳам бирасонад маҳз ҳамин баргузории кафа байни бонувон албатта дар футзал. ҳоло дастаҳо омода мешаванд барои рақобати нахуст дар ин дидор ва барои мо хабар дода шуд қаблан ки пеш аз ин бозӣ дақиқаи хомӯшӣ ҳатман хоҳад буд ва он ҳам ба хотири яке аз бозингарони узви тими миллии эрон ки соли 2023 аз олам даргузашта буд. لطفاً از جای خود برخیزید. این هم دقیقه خاموشی با خاطر درگذشت بازیگر منتخب بانوان ایران ملیکا محمدی. хуб дақиқаи хомӯшӣ ба хотири даргузашти узви тими миллии эрон малика муҳаммадӣ ба поён расид. ёдовар бошем ки ӯ соли 2023 аз олам даргузашт ва ҳоло акнун мунтахабҳои бонувони туркменистон ва қирғизистон рақобатро шурӯъ хоҳанд кард. бозӣ аз марказ оғоз мешавад ва таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайъатҳои ҳарду даста, чун дастаи Туркменистон имрӯз мизбон аст. аз ҳайати мунтахаби Туркменистон шурӯъ хоҳем кард. бозиро оғоз карданд Малика Эминова дарвозабон, Мария Чӯриева капитани даста, Малика Мамадова ва Камила Мингазова ва ҳамчунин Лайло Хайпова. хуб таҳти шумораи 12 дарвозабон аст, ҳамчунин капитани даста рақами 10 Малика Амамедова рақами 5, Камила Мингазова рақами 7 ва Лайло Хайпова рақами 8. таваҷҷӯҳ мекунем ба ҳайати асосии Қирғизистон. рақами 1 Дилноз Женисбек Кезик дарвозабон, рақами 7 капитани даста Кенжибубу Рисбек Кези, рақами 8 Мадина Рисбекова, рақами 9 Назик Кумишбек Кези ва таҳти шумораи 11 Айтурган Курманбекова. сармураббии мунтахаби Қирғизистон Келкел Анарбеков ва сармураббии Туркменистон бошад Комил Мингазов. тубазаут ба бозӣ дароварда мешавад ва ҳамчунин бозингарони дигаре ки дар ҳайатҳо қарор доранд, рақами 1 Оиша Аманбердиева, рақами 2 Эҷигул Дурдиева, рақами 3 Мария Хумирова, таҳти шумораи 4 Парвона Қурбонова, рақами 6 Лайли Атаҷонова, рақами 9 Ҷирен Мамедова, рақами 11 Майя Мусаская, рақами 13 Светлана
Пряникова, рақами 14 бошад Ҷамила Бобоева. Ин бозигароне ки дар ҳайати эҳтиётии Туркменистон қарор доранд ва дар бозии имрӯза ҳатман ки дар рақобат хоҳанд буд. Рақами 2 Аделия Актамбекова, рақами 3 Нурсулу Мурзакулова ва аввалин голро бозигарони мунтахаби Туркменистон мезананд инҷо. Дар дақиқаи дуюми майдондорӣ таҳти шумораи 4 Дина Канатбекова, рақами 5 Осим Тургумбаева, рақами 6 Малика Муминова, рақами 10 Нагима Туралиева, рақами 12 Аруеке Душенова ва рақами 13 Фотима Эрмаматова, рақами 14 бошад София Нимченко. мо саҳнаи такрори голро мебинем ки аз маркази майдон чӣ гуна ҳуҷум оғоз гардид ва паси Мария Чориеваро истифода карданд футболбозуни мунтахаби Туркменистон, махсусан Лайли Ғайпова ва ӯ ба задани гол даст ёфт таҳти шумораи 8. аслан дар баъзе аз зарчашмаҳо чунин омадааст ки аз рӯзи 2 феврал оғоз мешавад бозиҳо то санаи 12 дар шаҳри Душанбе доир мегардад, вале мебинем ки рӯзи 4 феврал нахустин рақобатҳо баргузор шуда истодааст ва эҳтимоли зиёд то рӯзи 14 ҳам бозиҳо идома меёбанд, яъне дар 10 рӯз ин мусобиқа ҷамъбаст хоҳад гашт ва тӯли ин 10 рӯз баргузории бозиҳои кафа идома хоҳанд ёфт дар шаҳри Душанбе. зарбаи аввалин аз ҷониби бозингарони Қирғизистон ба самти дарвоза буд ва ин ҳолатро Иминова бартараф карда тавонист. توپ در اختیار کنجبوبو یوریسبک کزی کاپیتان دسته اوت با فایده منتخب ترکمنستان است. باز یک تلاش دیگری منتخب قرقیزستان رو دیدیم که به نتیجه به پایان رسید. خب اگر ما به سال 2023 توجه کنیم به مسابقه کاف بین بانوان که گفتیم در تاشکند دایر شده بود، اونجا تیم منتخب ایران 3 پیروزی به دست آورد. و در زینه اول قرار گرفته بود. البته سال قبل ترکمنستان در این مسابقه بازی نکرده بود و تنها 4 دسته شرکت ورزیده بودند در بازی‌های کاف بین بانوان 2023 اویبا فوتزال و ازبکستان در جای دوم با 6 گل بود. تاجیکستان 3 امتیاز به دست آورد و قرقیزستان به دست آوردن امتیاز ترک مسابقه کرد. یادآور میشویم که یگانه پیروزی ما در همان مسابقه یعنی سال گذشته که ماه ینور بازی‌ها برگزار شده بودند در رقابت بر مقابل قرقیزستان بود و ما توانستیم منتخب قرقیزستان رو شکست بدیم. عموما در طول بازی‌های کاف 2023 که هر یک تیم 3 بازی برگزار کردند، قرقیزستان تنها با دروازه ازبکستان و تاجیکستان البته با زدن گل‌ها دست یافته بودند. اونجا اسکارова و همچنین بورونبекова و یوریسبک کزی مؤلفان گل‌ها شده بودند در آن مسابقه قبلی که بین این خوب دسته ها برگزار کرده بود. ولی اولین بار وقتی که در تاریخ بازی ها برگزار گردیدند این رقابت ها بین باز هم همین 4 دسته بود: ایران، قرقیزستان، تاجیکستان و ازبکستان و اونجا هم ایران قهرمان شد. ازبکستان در جای دوم و قرقیزستان در زینه سوم
ҷой гирифта буданд, вале Туркменистон ва Афғонистон ҳамон замон ҳам иштирок накарда буданд. Акнун имсол барои аввалин бор мунтахаби вонувони Туркменистон дар кафа ширкат карда истоданд ки ҳоло мо мебинем аз дақиқаи аввал ҳатто нисбат ба Қирғизистон пештафт мешаванд онҳо бо як голе ки мо дар оғози ин рақобат дар дақиқаи дуюм анихтараш аз ҷониби Лайли Ҳайпова дидем. рақобат идома меёбад дар қисмати майдони Қирғизистон ва боз як зарбаи дигар хеле хавфнок анҷом ёфт ва зарбаи навбатиро дар рӯзабони мунтахаби Қирғизистон Женисбек Кезӣ баргардонд. Нурсулу, активно! ҳуҷуми навбатии мунтахаби Туркменистон ва зарбаи навбатиро мо дидем. Ин дафъа ҳам зарба аз тарафи Лайли буд таҳти шумораи 8 нафаре ки голро задааст дар бозии имрӯза. Аммо зарбаи задаи ӯро дар рӯзабони мунтахаби Қирғизистон боз ҳам баргардонд. Эътибор мешавем ки ҳарчанд ин мусобиқа як мусобиқаи расмӣ нест ва унвони бозиҳои дӯстонаро доранд, бозиҳое ки дар ин мусобиқа доир мешаванд, аммо дастаҳо то ҷои ҷиддӣ муносибат карда истоданд барои гузарондани бозиҳо. умуман яке аз ҳолатҳое ки ҷиддӣ будани корро то ҷое бештар мефаҳмонад ин суханронии Мустафо Афшорӣ, сармураббии мунтахаби занонаи футзали Тоҷикистон. маҳсуб мешавад ки ӯ гуфт кӯшиш мекунем ки дар чемпионати кафа 2024 арзанда ҳунарнамоӣ кунем. албатта бо дар назар дошти он ки дастпарварони ӯ дар ду мусобиқаи қаблӣ танҳо зинаи сеюмро гирифта буданд. ҳоло як ҳуҷуми дигар ки боз ҳам барои мунтахаби Туркменистон бенатиҷа ба поён расид. ва дар озабони мунтахаби Қирғизистон инҷо тӯбро баргардонда аст дар ҳамон ҳолат. аут. ҳоло дар озабони сурхпӯшҳо низ ин Женисбек Кезӣ аст. кӯшиш дорад ки ба бозӣ пайваст шавад. пасои дақиқи бозингарони мунтахаби Қирғизистон ва зарба аз масофаи дур аз ҷониби Женисбек Кезӣ. аммо дар озабон тӯбро ба дасти худ гирифт Эминова.
این دفعه امکان زدن ضربه و در موقع خوبتر و بهتر به میان اومد و ضربه نوبتی هم از دروازه بالاتر رفت از جانب کاپیتان منتخب قرقیزستان. و اکنون بازیگران عوض شدند در هیئت ترکمنستان. پس موفق از جانب کومیشبک کیزی بود در همان هجوم. دقیقه هشتمی بازی الکای آغاز می شود و حساب تا این دم 1-0 به نفع ترکمنستان است. توپ در دست دروازه‌بان منتخب قرقیزستان. ژینیشبک کیزی رسبک کیزی توپ از میدان زده بیرون کرده شد از جانب چوری و حالا چوری و کاپیتان دسته عوض شد و با جای او رقمی 13 به میدان اومد سویتلانا پریانیکووا. اوت با فایده منتخب قرقیزستان. سال اولی که رقابت‌های کافا بین بانوان دایر شد در شهر دوشنبه، اولین بازی خود رو قرقیزستان با تاجیکستان برگزار کرده بود که آنجا بازی 1-1 به انجام رسیده بود و گل یگانه منتخب قرقیزستان رو توکتا болтова زده بود با خیگول که حالا دیگر در هیئت دسته منتخب قرقیزستان قرار ندارد. هجوم نوبتی منتخب قرقیزستان باز یک ضربه دیگر و توپی کنجی تعیین کرده می شود فکر میکنم همین لحظه. هجوم منتخب قرقیزستان ادامه می‌یابد. از مسافه دور باز هم ضربه زده شد ولی توپ در دست دروازه‌بان قرار دارد. اصلا بیاد به این حمله توجه کنه. ضربه کنجی نه دروازه‌بان باید توپ رو با بازی دارد. منتخب قرقیزستان تا همین جا یعنی تا همین دقیقه ها نسبت به ترکمنستان بازی برتر و خوبتر دارد، لیکن در زدن گل هنوز آنها موفق نیستند. وضعیت استانداردی مامدова توپ رو با بازی در آورد و یک ضربه بلند هم انجام داده شد و توپ از میدان بیرون گردید. بازیگری که در هیئت اساسی نبود موساسکایا ضربه رو انجام داده است. موساسکایا پاسیو از مرکز هجومی خود را آغاز میکنند بانوان ترکمنی و برای زدن ضربه برای آنها فرصت نشد.
рақобат дар маркази майдон. Аут ба фоидаи Мунтахаби Қирғизистон. бозам тӯб зада аз майдон берун карда мешавад. акнун таваҷҷӯҳ мекунем ба ин аут ки Мунтахаби Қирғизистон кӯшиш мекунад аз он истифода намояд. аллакай 10 дақиқаи оғози рақобат гузашт. зарбаи навбатӣ аз масофаи дур ва болотар аз зару зад. тӯб аз майдон берун гардид. Nagima öldürürsen almaz. Yuşa. Nagima sen dur da almaz. О! Nagima сразу активно, не давай. Мунтахаби Туркменистон ба ҳуҷум мегузарад. наздик ба ҷаримагоҳ имконият барои задани зарба. аммо Мамедова мавқеи зарбазанӣ пайдо карда натавонист. ҳоло ҳуҷуми ҷавобии қирғизҳоро мебинем. сармураббии Мунтахаби Туркменистон Комил Мингазов хеле нигарон аст. ҳуҷуми навбатӣ зарба ва тӯб аз паҳлӯи дарвоза рафт. ин бозингари шумораи 7 Кенжибубу Гирисбек Кизӣ хеле зиёд талоши нишон гирифтани дарвозаи Эминованро дорад ва ӯ дасти кам 6-7 зарба зад, аммо муваффақ ба задани гол нагардидааст. идома меёбад. нимаи вал бо бартарии Туркменистон ҳамон идома дорад. паси навбатӣ ва фурсат барои задани як зарбаи дигар, аммо дарвоза бо ин ҳолатро бартараф кард Женисбек Кизӣ. ва зарбаи кунҷӣ барои Мунтахаби Туркменистон ҳоло ба миён меояд. зарбаро дар ин ҳолат иҷро кард Парвона Қурбонова. тӯб аз майдон берун гардид. кӯшиши навбатии бозингарони Мунтахаби Қирғизистон бозам бенатиҷа ба анҷом расид. Мунтахаби Туркменистон рӯзи 1 феврал ба шаҳри Душанбе ташриф овард барои баргузории бозиҳо ва ба фарқ аз ду мусобиқаи қаблӣ ин дафъа акнун дастаҳо се бозӣ не балки 4 бозӣ баргузор мекунанд байни ҳам. ҳоло биёед бубинем ба ин вазъияти стандартие ки ба фоидаи Мунтахаби Қирғизистон буд. бартараф карда шуд. акнун аксуламла 1-1 бо дарвозабон мебарояд шумораи 7 Мунтахаби Туркменистон.
Мингазова, вале дифогар пешдастӣ кард ва тӯбро аз майдон зада берун намуд Кумишбеккизӣ. бояд гуфт ки дар ҳайати мунтахаби Туркменистон 14 бозингар қарор доранд ва зери роҳбарии Комил Мингазов ва Яқуб Авазов омодагиҳоро барои баргузории мусобиқаи кафа пушти сар карданд ва баъдан ба шаҳри Душанбе ташриф оварданд ва бозиҳои ин даста рӯзҳои 4, 5, 7 ва 9 феврал баргузор хоҳад шуд. хода бозӣ вайрон шуд дар қисмати майдони Туркменистон. ҳоло маълум нест ки кӣ хода бозиро вайрон кардааст. бозингари Қирғизистон аспо афтид, ҳарчанд ӯро касе аспо нафтонида буд ва тӯбро ба дасти худ гирифт. ин қодавайронкунӣ буд. акнун 1-0. ҳоло шумораи қодавайронкуниҳо. зарбаи навбатӣ аз масофаи дур аз ҷониби Мингазова. аммо тӯб рост намеравад ҷониби дарвозаи мунтахаби Қирғизистон. боз як ҳуҷуми дигарро дидем ки он ҳам бенатиҷа ба поён расид. хуб, тими миллии Қирғизистон ки ҳоло мо бозиашонро тамошо карда истодаем ва бо ҳисоби 1-0 рақиб мондаанд аз рақиби имкони баробар кардани ҳисоб. зарба ва 1-1 мешавад ҳисоби бозии имрӯза дар дақиқаи 14-уми майдондорӣ. Туралиева шумораи 10 ба задани гол даст ёфт. аз як имконияти хеле хуб истифода буд. паси футболбози рақами 6 Малика Муминова паси головар шуд дар он ҳолат ва ҳисоб баробар гардид акнун дар дақиқаи 14-уми бозӣ. хуб, мунтахаби Қирғизистон гуфтем ҳамчунин рӯзи 1 феврал ба шаҳри Душанбе омад. то инҷои кор акнун мебинем ки қувваҳо баробар ба чашм мерасанд. ҳоло тайм-аут аз ҷониби мунтахаби Қирғизистон гирифта мешавад дар қисми якум. Играем, Павел, нету никакого.
خب حالا بازیگران برمیگردند به میدان و ادامه می‌یابد رقابت در قسم یکمی میدانداری در دوره رقابت‌های کاف 2024 بین بانوان. حساب 1-1 اکنون در این تایم اوت مربیان چی حرفایی گفتند، مخصوصا مربی منتخب قرقیزستان برای بهتر شدن بازی نسپرورانی خود. حالا ما در عمل خواهیم دید منتخب قرقیزستان از نو به هجوم می‌رود، پس به کنار مومینова نتوانست درست توپ را قبول کند، درست پس می‌دهد، ولی به هر حال هجوم منتخب قرقیزستان ادامه می‌یابد. شماره 7 این دسته بسیار خوب بازی کرد و 2 نفر را فریب داد، اما حالا اوت را باید که همدسته‌های او به بازی درونند. امکانیت برای زدن گل دوم منتخب ترکمنستان، ولی در انجام دادن پاس اینجا کمی سراسیمه شد بوبویف و با سرعت‌تر پاس را اجرا کرد. باز یک هجوم دیگر، ضربه نوبتی جانبی دروازه منتخب قرقیزستان و دروازه‌بان ژینیشبک کزی توپ را برگرداند. وضعیت استانداردی به فایده منتخب ترکمنستان است و مایا موساسکایا در نزد توپ قرار دارد. او شاید از همین موقع جانبی دروازه قرقیزستان ضربه خواهد زد. نه، پاس داده شد و یک پرتابی دیگر و پرتابی بوبویف بلندتر بود، توپ از میدان بیرون شد. خب یکی از فرقیت‌های اساسی این مسابقه در آن است نسبت به مسابقه‌های قبلی که بین بانوان یک دسته زیادتر قرار دارد و مسابقه یعنی که عبارت از 3 بازی برای هر یک دسته نه بلکه 4 بازی خواهد بود و هر تیم باید بر مقابل دسته های دیگر بازی خود را دایر کند و چطوری که من بالاتر اشاره کردم از روی نظامنامه مسابقه کاف بین بانوان، اینجا یک برخورد خیلی سخت در داخل جریمه‌گاه قرقیزستان به میان میآید. از روی نظامنامه کاف تیم موفق می شود و قهرمان اعتراف می گردد که با به دست آوردن شماره بیشترین امتیازها خوب در زینه اول باشد. دروازه‌بان منتخب قرقیزستان کمی آسیب هم دیده است و در حرکت‌های او معلوم است. ژینیشبک کزی هجوم نوبتی منتخب قرقیزستان و باز یک ضربه دیگر چگونه خوفناک و به گل تبدیل می‌یابد این ضربه. گنجبوبو
қирғизистон баъди кӯшишҳои зиёд баъди задани 6-7 зарба ҷониби дарвозаи рақиб ниҳоят гол зад. баъди чунин як бозии зебое ки ӯ нишон дод. ҳоло тӯб аз майдон берун мешавад ва нима якуми рақобат қариб ки ба поёни худ ҳам наздик аст. зарбаи кунҷӣ барои мунтахаби Туркменистон. пасти заминӣ партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарба имконият барои баробар кардани ҳисоб, аммо дар ин ҳолат тӯбро аз даст дод Лайли Хаҷпова ва ӯ натавонист ки голи дуюми худ ва дастаашро бизанад ва ҳисобро бо Қирғизистон баробар кунад. аз рӯи комбинатсияҳо, аз рӯи созмон додани ҳамлаҳо ва умуман аз рӯи ҳаракатҳо бозигарони мунтахаби Қирғизистон то ҳамин ҳоло бартарӣ ҳам доранд нисбат ба рақиб. фақат ягона мушкили онҳо ин шуд ки дар оғози бозӣ ба дарвозаи худ як гол сар доданд. аз ин хотир дигар натавонистанд то дақиқаи 14 ба задани гол даст ёбанд ва ақиб монанд нисбат ба рақиб. ҳоло бошад акамо ҳисоби 2-1 пешсаф мешаванд. дар қисми аввал аллакай фурсат пайдо карданд ки камбек намоянд онҳо. рақобат идома меёбад. бозигарони мунтахаби Туркменистон наметавонанд наздик шаванд барои задани гол. боз як фурсати дигар барои сурхпӯшҳо. партоб на ин ҳатто аз канор зарба ҳам буд. хаста шуданд аллакай бозигарони мунтахаби Қирғизистон ва дар ҳар даста ҳам зуд мебинем ки бозигаронро мураббиён иваз мекунанд. яке аз бархурдҳои сахтро мо дар қисми аввал ҳоло мебинем. бозигари шумораи 11 Туркменистон Майя Мусаская осеб дид. имконияти навбатӣ барои шумораи 8 Туркменистон буд, вале тӯб аз майдон зада берун карда шуд дар он вазъият.
Olo тайм-аут бозам. Дар лаҳзаҳои хеле қисми аввал бозам мехоҳанд ки тавонанд тағйири дигаре ро ворид кунанд ба бозӣ ва бо таври бештар рӯсар бозӣ кунанд. Здесь спасибо, блок ставь. Хуже, если вот она отсюда. Он вертает, Арам, внимательно! Проверь, стоим! ҳоло акнун идома меёбад бозӣ ва партов ба дохили ҷаримагоҳи мунтахаби қирғизистон. бозам аз ҳама бештар Юрисбек Кези фаъол аст ва ӯ намегузорад ки ҳуҷуми мунтахаби Туркменистон идома биёбад. Юрисбек Кези тӯбро аз даст дод ин дафъа на ӯ дигар бора тӯбро мегирад. Паси хеле хуб ба канор, зарбаи навбатӣ ва дарвозабон эминова дастаи мунтахаби Туркменистонро аз голи сеюм дар ин ҳолат наҷот дод. зарбаи навбатӣ, фурсат ҳаст барои задани як зарбаи дигар, аммо кӯшиши Рисбекова натиҷа надод. дарвозабони мунтахаби Қирғизистон низ дар бисёре аз ҳолатҳо кӯшиш мекунад ки бо футболбозон ҳамроҳ бошад. ҳоло Курманбекова тӯбро дар майдон нигаҳ дошта натавонист. имрӯз ҳамчунин як бозии дигар баргузор мешавад ва ин рақобати мунтахабҳои Ӯзбекистон ва Эрон аст ки соати 5 ба вақти душанбе доир хоҳад шуд. албатта мунтахаби Тоҷикистон дар ин давр бозӣ нахоҳад кард. ҳуҷуми навбатии Қирғизистонро мебинем. Дарвозабон ба пеш омад ва халал расонд ба Юрисбек Кези ва ӯ дар ниҳоят имконияти худро истифода карда натавонист. нахусин бозии бонувони тоҷик фардо бале бар муқобили мунтахаби Қирғизистон хоҳад буд ва ҳамчунин Туркменистон бо Ӯзбекистон бозӣ мекунад. яъне дар бозии даври дуюм аллакай мунтахаби Эрон истироҳат хоҳад кард ва дар даври сеюм Тоҷикистон бо Ӯзбекистон, Эрон бо Туркменистон бозии худро доир мекунад. мунтахаби Қирғизистон аз нав ба ҳамла мегузарад. онҳо хеле фаъол шуданд дар лаҳзаҳои ахир, махсусан баъди тайм-ауте ки буд бо суръати баланд бозӣ карданд, вале ниҳоят қисми якум бо ҳисоби 1-2 ба фоидаи Қирғизистон ба поён мерасад ва ҳоло танаффус дастаҳо каме истироҳат мекунанд. баъдан қисми дуюм оғоз мешавад ва мо якҷо гузоришро идома хоҳем дод.
бинандагони азиз, ба қисми дуюми дидори дастаҳои мунтахаби Туркменистон ва Қирғизистон бармегардем ва ёдовар мешавем ки ин даври аввали бозиҳои Кафа 2024 байни бонувон аст оид ба футзал ки дар шаҳри Душанбе идома дорад. Баъди нимаи аввал ҳисоб 2-1 ба фоидаи мунтахаби Қирғизистон аст ва акнун дастаҳо дар қисми дуюм талош мекунанд ки муваффақ шаванд дар гирифтани се имтиёз. Аввалин ҳамларо боз ҳам мунтахаби Туркменистон созмон медиҳад ба монанди нимаи аввал. ёдовар мешавем ки дар қисми аввал ҳанӯз дар дақиқаи дуюм буд ки туркменҳо тавонистанд ки пешсаф шаванд ва то дақиқаи 14 ҳатто онҳо бо ҳисоби 1-0 пешсаф буданд. Аммо дар қисми поёнии нимаи аввал бозигарони мунтахаби Қирғизистон ҳисобро тағйир доданд 1-1 ва баъдан голи дуюмро ҳам мо аз ҷониби ин даста дидем. Ва дар қисми дуюми рақобат аз оғоз акнун боз ҳам бозигарони мунтахаби Туркменистон хуб фаъолона бозиро шурӯъ мекунанд. аммо оё ба монанди нимаи аввал онҳо муваффақ мешаванд дар задани гол ё не? ҳоло мо хоҳем дид. хеле имконияти хуб буд барои задани гол. баъди зарбаи чорӣ ва қариб буд ки Мингазова бо гузоштани пояш тӯбро ба дарвоза ворид кунад, вале ӯ каме дертар ҳаракатро оғоз кард. аз ин хотир шонсро ҳам аз даст дод дар ҳамон вазъият. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Туркменистон ишора мешавад ки тӯб ба дасти Рисбекова расидааст, аммо на. як зарбаи дигар ки хеле сахт буд ҷониби дарвозаи Туркменистон аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. тартиб шумора 11 Майя Мусаская осеб мегирад. партоб аз кунҷи майдон ва имконияти созмон додани аксул ҳамла, ҳатто фурсат барои задани голи сеюми Қирғизистон буд, вале зарбаи задаи шумораи 8 ин дастаро дарвозабон баргардонд. Иминова дар мавқеи худ хуб бозӣ карда тавонист. бозам баргардонида мешавад ту. кӯшиши навбатӣ барои задани як зарба, вале тӯб аз майдон берун карда шуд аз ҷониби Ҳаипова. зарбаи дарвозабони мунтахаби Қирғизистонро дидем ҳоло, Женисбек Кезиро ки хеле баланд буд аз дарвоза. умуман мусобиқаи мазкур ки акнун бозии нахусти он оғоз шуд, бояд гуфт ки дар мавсими нави мусобиқаҳои Кафа аввалин мусобиқа аст ки ҳоло доир гашта истодааст ва ҳатман дар идома мо қариб ки ҳама сола мебинем байни ҷавонони то 17 сола, ҷавонони то 19 сола ва Ю-23 ҳатто бозиҳои Кафа баргузор мешаванд қабл аз баргузории баъзе аз рақобатҳои расмӣ ки метавонад ин бозиҳои ҳатто
санҷишӣ ҳам маҳсуб шаванд бозиҳое ки омодагии дастаҳоро бештар хоҳанд кард ба рафти баргузории кадом як мусобиқаи дигаре ки хуб дар давоми мавсим бояд доир шавад ба таври расмӣ. ва дар умум ин сеюмин маротибае аст ки мунтахабҳои футзали бонувон дар минтақаи осиёи марказӣ байни ҳам бозӣ мекунанд ба ин тартиб, яъне дар доираи рақобатҳои кафа. аввалин бор соли 2022 буд ки дастаҳо бо ҳам бозӣ карданд. Он рақобат дар шаҳри Душанбе гузашта буд ва Эрон қаҳрамони он сабқатҳо ҳам шуда буд. албатта Эрон имрӯз бозӣ дорад бо Ӯзбекистон пас аз ҳамин рақобат. ва он бозиро шумо метавонед тамошо кунед. ҳоло ҳуҷуми навбатии мунтахаби Қирғизистон оғоз мешавад. боз як фурсати дигар барои задани зарба ва бо пои чап зарбаи сахтам анҷом дода шуд. аммо акнун ҳуҷуми ҷавобии Туркменистон, бубинед чӣ гуна фурсати хуб буд барои задани гол ва баробар кардани ҳисоб. аммо Мусаская аз фурсат истифода карда натавонист. боз як талоши дигари бозингарони мунтахаби Туркменистон бенатиҷа ба поён мерасад. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Туркменистон ва зарбаи хеле ҳам сахт дар иҷрои Чориева, аммо зарбаи навбатии ӯ низ нишонрас набуд дар ин вазъият. ҳуҷуми ҷавобии мунтахаби Қирғизистонро ҳоло дидем. рақобат дар маркази майдон ва тӯб аз майдон берун мешавад. инҷо аут ба фоидаи тими мунтахаби Туркменистон ҳам ҳаст. боз як ҳуҷуми дигарро созмон медиҳанд бозигарони мунтахаби Қирғизистон ва муаллифи ду гол Юрисбек Кизи тӯбро аз авт ба бозӣ медарорад. дар нима аввал ин бозингар хеле фаъол буд ва талошҳои хеле зиёд ҳам кард. ҳоло паси хуб ба канори рости хати ҳуҷум идома меёбад ҳуҷуми мунтахаби Қирғизистон. партоби навбатӣ ва топ дар дасти дарвозабон Эминов аст. дар нимаи дуюми рақобат дастаҳо бозӣ беҳтар нишон дода истоданд аз рӯи сатҳу сифат. ва як ҳамлаи дигари Қирғизистон, зарбат дарвозабон Эминова тӯбро гирифт ва ҳоло ҳамлаи дасташро дарҳоло оғоз мекунад. фурсат барои задани зарба, зарбаи хавфнок буд барои дарвозабони мунтахаби Қирғизистон Женишбек Кизи ва ӯ тӯбро гирифт. Кумишбек Кизи пас ба ахиб ҳоло партоб мешавад ва тӯб аз майдон зада берун карда шуд.
дар таърихи баргузории бозиҳои кафа байни бонувон дар футсал аввалин бор аст ки 5 даста иштирок мекунад. қоидабозӣ дар маркази майдон хеле сахт ва хеле дағалона вайрон карда шуд. вазъияти стандартӣ ба фоидаи мунтахаби Туркменистон. дарвозабон ҳоло партоб мекунад ва тӯб дар дасти дарвозабони Қирғизистон аст. рақобати сахт дар маркази майдон ва аз пои афтид шумораи 11 Курманбекова. дар нимаи аввал ҳам ҳамин ҳолат айнан ба миён омада буд. Курманбекова аз по афтид ва ӯ саросима шуду тӯбро бо даст гирифт. довар бар зидди онҳо зарбаи ҷаримавӣ таъин карда буд. ҳоло ҳам ҳамин тавр шуд. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Қирғизистон бенатиҷа буд ва боз як зарбаи дигар дарвозабон ин ҳолатро бартараф мекунад. қоидабозӣ вайрон нашудааст дар ҳоле ки аз пои афтид футбол шумораи 9 Туркменистон Мамедова ва ҳоло сабзпӯшҳо ҳуҷуми худро мехоҳанд идома бидиҳанд. пас ба ақиб биёд саҳнаи такрорро бубинем. лаҳзаеро ки бо як кат задан ё ки бо як поғеч анҷом додан ду тӯб, ду зарба ва ду ҳолат бартараф карда шуд. авти навбатӣ ба фоидаи мунтахаби Туркменистон. ҳамлаҳои ин даста пайваста зиёдтар шуда истодааст ва мунтахаби Қирғизистон асосан аз аксолҳуҷумҳо кӯшиш доранд ки истифода намоянд. зарба аз масофаи дур ҷониби дарвоза буд, вале дарвозабон тӯбро гирифт дар он вазъият. бубинед чӣ гуна як бархурд байни бонувон ба миён меояд.
пас дода мешавад ба марказ. Зарбаи навбатӣ хеле хавфнок, аммо боз ҳам дарвозабони мунтахаби Қирғизистон ин ҳолатро бартараф мекунад. чӣ гуна як зарбаи сахт. бозигарони мунтахаби Туркменистон хеле наздик буданд барои баробар кардани ҳисоб. вале ҳанӯз дарвозабони мунтахаби Қирғизистон ва дифоъгарони ин даста иҷоза намедиҳанд ки Туркменистон дигарбора баробар шавад аз рӯи шумораи голҳо. ин дафъа ҳамла метавонад хавфноктар ҳам бошад. зарбаи навбатӣ бо як ҳиллаву найранг ба қавли Чӯриева мехост тӯбро ба дарвозаи рақиб ворид намояд, лекин муваффақ нагардид. акнун зарбаи кунҷӣ ҳам ҳаст. бартараф карда шуд ин ҳамла. ҳоло бозӣ идома меёбад ва бозингарони мунтахаби Туркменистон ҷилави бозиро ба даст мегиранд ва талоши пайвастаи онҳо баҳри баробар кардани ҳисоб хеле зиёд ба чашм мерасад. хуб, атрофи ин ки мусобиқаи мазкур ба кулли аз мусобиқаҳои қаблӣ фарқ дорад. яке аз фарқиятҳояш ин аст ки қаблан танҳо 4 кишвар Тоҷикистон, Ӯзбекистон, Эрон ва Қирғизистон дар ин мусобиқа иштирок мекарданд. вале имсол аз минтақаи Осиёи марказӣ Туркменистон ҳам шомил шуд. акнун албатта дар мусобиқа байни ҷавонон, яъне писарон ва мардон дар умум бигирем, агар дар кафа ки соли гузашта агар хато накунам меён ки як сол пештар аз ин барои аввалин бор ҳатто байни мунтахабҳои асосӣ ҳам баргузор шуда буд ин мусобиқа. қариб ки аз ҳама кишварҳо дастаҳо иштирок мекунанд аз минтақаи Осиёи марказӣ, чи Афғонистон бошад, чи Туркменистон, чи Қирғизистон, чи Ӯзбекистон, чи Эрон, чи Тоҷикистон. вале миёни бонувон ҳанӯз Туркменистон то имсол бозӣ намекард ва барои аввалин бор имсол акнун дар мусобиқаи кафа ҳоло ширкат варзида истодааст ва ягона кишваре ки аз он ҳоло дар бозиҳо мо намебинем дасташро ин мунтахаби Афғонистон ҳам ҳаст. бибинед чӣ гуна як талоши олӣ аз ҷониби шумораи 8 мунтахаби Қирғизистон Рисбекова буд, аммо дарвозабон Эминова ин зарбаро баргардонд. партоби хеле ҳам дуру дароз бо даст аз тарафи дарвозабони мунтахаби Қирғизистон буд ва дар маркази майдон қоидаи бозӣ вайрон мегардад. ҳоло қариб ки 10 дақиқа аз оғози қисми дуюм гузашт.
ҳуҷуми навбатии мунтахаби Туркменистон. партоб ба дохили ҷарима гол, зарба ва чӣ гуна ин дафъа тӯб ҳам ба дарвоза ворид намешавад. ҳарчанд Мингазова беҳтарин шонсро дошт акнун ки ҳисобро баробар кунад. Нимченко дар ин бархӯрд осеб дид. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Туркменистон ки хеле наздик ба гол буд, боз ҳам бесамар ба поён мерасад. дар ин вазъият Мусаская фурсати хуби худро истифода бурда натавонист. охирин ҳаракати Женишбек Кези сабаб шуд ки тӯб ба дарвоза ворид нагардад. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Қирғизистон бо суръати баланд идома меёбад ва охирин кӯшиши Мусаская. зарбаи кунҷии навбатӣ барои мунтахаби Қирғизистон. аз масофаи дур як зарбаи дигар зада шуд, вале зарба баргардонида мешавад ва мунтахаби Туркменистон аз нав ба ҳуҷум хоҳад рафт. Мусаская паси Бақир Чориева пас медиҳад ба канор. аз нав суръати бозии худро бештар мекунанд бозигарони мунтахаби Қирғизистон ва аз нав онҳо кӯшиш мекунанд ки навбат ба навбат ба ҳуҷум гузаранд. махсусан Курманбекова аллакай чанд дафъа чунин талошҳоро карда истодааст. ҳуҷуми навбатии мунтахаби Туркменистон. аввалин бозӣ ва аввалин иштироки онҳо дар ин мусобиқа хеле муҳим аст. ба ин хотир тамоми ҷаҳду талоши худро карда истоданд бонувони туркмен ки набозанд ин дидорро, яъне ба бохт рӯбаро нашаванд дар аввалин бозии худ. хуб дар маркази майдон тӯбро дар ихтиёри худ нигаҳ медорад дар ҳамин ҳолат Тургумбаева. пас ба канор Туралиева зарбаи навбатӣ ва иштибоҳи шумораи 9 Ҷерен Мамедова ва тӯб ба тури дарвозаи Туркменистон ворид мешавад. акнун Туралиева гол мезанад дар ин бозӣ ва нахустин голи ӯ дар ин мусобиқа ҳисоб бошад 3-1 ба фоидаи Қирғизистон. саҳнаи такрорро мебинем. ӯ аз канор ҳаракат кард, албатта мехост зарба бизанад, вале расиш ба бозингари мунтахаби Туркменистон сабаби асосии ворид шудани тӯб гардид. фикр мекунам дар ҳамин вазъият бале Ҷерен Мамедова садди дарвозабонро гирифт ва тӯб ба ӯ бархӯрд ва ба дарвоза ворид шуд.
ҳуҷуми навбати мунтахаби Туркменистон дақиқаи 13-уми қисми дуюм идома дорад. ҳисоб ҳамоно як бар се ба фоидаи Қирғизистон аст ва мунтахаби Қирғизистон барои задани голҳои навбатии худ ҳатто ҷаҳду талош мекунад. дар оғози қисми дуюм бештар аз 10 дақиқа Туркменистон пурра кӯшиш кард дар хати ҳамла муваффақ шавад, аммо мо дидем ки бозингарони ин даста ҳарчанд талош мекарданд, аммо дарвозабони мунтахаби Қирғизистон Женишбек Кӯзи иҷозаи ворид шудани тӯбро ба дарвоза намедод. иштибоҳи навбатӣ ва ин дафъа аз ҷониби Мамедова автобус аз майдон берун кардид. Бозингари ваз мешавад дар ҳайати мунтахаби Қирғизистон ва ҳоло Кумишбек Кӯзи вориди майдон мешавад, шумораи 9. тӯб аз майдон берун гардид. боз як ҳамлаи дигари қирғизҳо. ин дафъа ғайри қоида амал кард Бобоева шумораи 14 ва ӯ аз по афтонд Тургумбаеваро. зарба аз масофаи дур, тӯб аз паҳлӯи дарвоза мегузарад. бубинед чӣ гуна ҳолати хавфноки дигарро дарвозабон тавонист бартараф карда. ва ҳоло зарбаи кунҷи ҳам ҳаст. вайронкунии навбатӣ дар қисмати майдони Туркменистон. Мусаская рақибро аз по афтонд ва наздик ба дарвозаи Туркменистон. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад. девори дифоӣ созмон дода мешавад аз ҷониби ду бозингар. توجه میکنیم به این وضعیتی که با میون اومده است. پاس داده میشود و ضربه خیلی سخت اما کم بلندتر از دروازه. حالا شاید سرمربی منتخب ترکمنستان کامیل مینگاسوف و یوارونیو یعقوب اوویزوف اینکه اوازوف تصمیم بگیرند که یک تایم اوت هم بگیرند تو با شاگردانشان از نو بفهمونند که چگونه باید آنها بازی کنند. در حالی که با حساب 3-1 بازی را باخته ایستادند. جمهوری منتخب قرقیزستان دروازه‌بان را از پا افسانیدند.
бозингарони мунтахаби Қирғизистон. بازی دوم می‌یابد. چوریوا پس وقتی حس می‌کنند که 5 دقیقه دیگر باقی مانده است تا پایان رقابت. بازیگران ترکمنستان با این خاطر آنها فکر می‌کنند بیشتر برای زدن گل‌ها اکنون کوشش خود را خواهند کرد. ضربه هم شد اینجا از مسافه دور، اما با این ضربه ها نمیشود گل زد، مخصوصا با دروازه قرقیزستان که در خط دروازه آن دروازه‌بانی خیلی قوی هم هست. شاید حالا بازیگران منتخب قرقیزستان و دروازه‌بان این دسته چنین فکر کرده ایستاده باشند که آنها وقت رو کشال داده ایستادند، هرچند در فوتزال وقت رو کشال داده نمی‌شود. هجوم نوبتی ترکمنستان، باز یک فرصت دیگر برای ادامه بخشیدن حمله. چوری و توپ را از دست داد ولی او دیگر بار توانست توپ را به دست خود برگرداند. پس نوبتی و کمی سخت‌تر اینجا توپ را برگرداند به سمت چوری و موساسکایا. او دیگر نمیتوانست توپ را در میدان نگه دارد. اوت با فایده ترکمنستان. منتخب ترکمنستان بعد از این رقابت یعنی فردا باز هم بازی اول رو برگزار میکند با ازبکستان ساعت 16 به وقت دوشنبه. بازی فردا دایر میشود. خوب قرقیزستان با تاجیکستان فردا همچنین بازی خود رو دایر میکند. ضربه نوبتی از مسافه دور و برای تاجیکستان اولین بازی خواهد بود اون رقابت. روزی بعدی باشد ایران با قرقیزستان بازی میکنند. اصلا برای منتخب قرقیزستان بجز از بازی که فکر میکنم امروز حالا برگزار کرده ایستادند، هرچند این بازی هم سال پشت سر نگشته ایستاده است، بازی بعدی خیلی مشکل میشود، مخصوصا با اول تاجیکستان، بعدا ایران و بعد از ایران با ازبکستان باید بازی کند. مخصوصا بر مقابل ایران و ازبکستان این دسته خیلی ضعیف به نظر می رسد. ترکمنستان باشد که گفتم اولین بار است در این مسابقه اشتراک دارد در کف میان بانوان اوید به فوتزال. حالا پیشتر از همه خود اشتراک کردن این دسته مهم است، چون اولین بار این دسته اشتراک کرده شده است، ولی اگر باز نتیجه های خوب را هم صاحب شوند بازیگران این تیم برای آنها بهتر و خوبتر خواهد بود. ترکمنستان فردا گفتیم با ازبکستان بازی میکند، روز بعدی با تاجیکستان بازی میکند و در روز چهارم بر مقابل تیم ملی ایران بازی خود را برگزار میکند. تمام. هجوم جوابی و با سرعت منتخب ترکمنستان را میبینیم که ادامه دارد. دو نفر از منتخب قرقیزستان از پا میافتند، ولی در این وضعیت کاپیتان قرقیزها شماره 7 یوریسبک کزی توپ را گرفت و حالا قاعده بازی ویران میشود بر مقابل یوریسبک کزی.
پوغیجی انجام داده موساسکایا. خافناک بود. فخای عبدالعومی بازی در قسم دوم ادامه دارد. یک ضربه دیگر و باز هم موفق نمیشوند بازیگران منتخب قرقیزستان برای زدن گل چهارم خود در این نبرد. رقابت در مرکز میدان. توپ از میدان بیرون شد از پای بازیگر منتخب ترکمنستان. اکنون توپ از اوت و بازی در آورده می شود و بازی ادامه خواهد یافت. با 3 دقیقه دیگر از وقت اساسی در اختیار دارند بازیگران هر دو تیم، مخصوصا ترکمنستان که حالا با حساب 3-1 یعنی با فرقیت 2 توپ نسبت به رقیب خود عقیب است. توپ در دست دروازه‌بان قرقیزستان ژنیشبک کیزی پرتابی و حتی از میدان بیرون می شود. پورا فشار می‌آورند بازیگران منتخب قرقیزستان برای گرفتن توپ، اما نه، نهایت توپ از میدان بیرون گردید. اوت با فایده منتخب قرقیزستان. تو با بازی رو آورده می شود. ببینید پیوسته تلاش میکند اینجا شماره 7 ژنیشبک کیزی و قریب که در همه وضعیت او میتواند موفق باشد. این دفعه یک برخورد کوچک در مرکزی میدان بود ولی داور آن را قاعده ویران کنی نه حسابید. خاطر رسان میکنیم که داوری اساسی بازی امروز از ایران است، این زهرا رحیمی. هجوم نوبتی منتخب قرقیزستان و باز یک حالت غیر انتظاری دیگر، اما این دفعه مامدووا موفق شد که توپ را از میدان بیرون نماید. پس باقی
зарбаи навбатӣ ва тӯб аз майдон берун гардид. Мунтахаби Қирғизистон дар ҳуҷум аст. Аут ба фоидаи қирғизҳо. зарбаи навбатӣ аз масофаи дур. боз ҳам Юрисбек Кызӣ зарба мезанад, вале боз ҳам ӯ муваффақ намешавад. дар нимаи аввал ӯ қариб ки 10 зарба иҷро кард ва яке аз онҳо ба гол анҷом ёфт ва дастаашонро маҳз ӯ ба пеш баровард дар қисми якуми рақобат. Турабои навбати қирғизҳоро мебинем. Зарба ва тӯб аз паллои дарвоза мегузарад. Рисбекова зарба зад. бисёр хуб тӯбро гирифт аз пеши пои ҳариф. дақиқаи 20-уми қисми дуюм оғоз мегардад ва Қирғизистон хеле наздик аст ки 3 имтиёзи нахустини худро ба даст биёрад. дар ду мусобиқаи қаблӣ ин даста як дафъа албатта тавониста буд ки зинаи сеюмро ишғол кунад. ин соли 2022 буд ки 4 имтиёз ба даст оварда буд ва баъдан соли гузашта вақте ки бозиҳо дар Ташкент дар кишвари Ӯзбекистон баргузор шуданд, мусобиқаро умуман бе ягон имтиёз ҷамъбаст карда буданд бозингарони мунтахаби Қирғизистон. ҳоло бошад дар дидори имрӯза барои аввалин бор имкон дорад ин даста ки 3 имтиёз ба даст биёрад дар бозии даври нахуст. таймаут аст ин лаҳза. бале, мураббиён бояд ки акнун бо фикрҳои худ, бо андешаҳои худ, бо маслиҳатҳои худ шогирдонашонро ба самте равон кунанд ки онҳо барои задани голҳо талош кунанд, махсусан бозингарони мунтахаби Туркменистон. бозӣ идома меёбад ва дар ҳамин чанд сонияи дигар бозингарони мунтахаби Туркменистон кӯшиш мекунанд ки акнун коре анҷом бидиҳанд ва биёед бубинем боз як партоби дигар ва тӯб дар дасти дарвозабон. дарвозабони мунтахаби Қирғизистон дар бозии имрӯза хеле фаъол буд. Мамедова пас ба хатти ҳуҷуми Қирғизистон ва тӯб аз майдон берун шуд. Камтар аз 5 сония дигар то поёни вақти асосӣ аст ва ҳамин тавр бозии мунтахабҳои Туркменистону Қирғизистон дар даври аввали Кафа 2024 футзал байни бонувон ба поён мерасад ва Қирғизистон бо ҳисоби 3-1 пирӯзӣ ба даст овард ва 3 имтиёзи нахустро дар ин мусобиқа соҳиб гардид. баъд аз ин бозии мунтахабҳои Ӯзбекистон ва Эрон баргузор мешавад. фардо бошад Туркменистон бо Ӯзбекистон, Қирғизистон бо Тоҷикистон бозӣ хоҳанд кард. мо гузориши мустақими хешро ба анҷом мерасонем. ташаккур ки то ин дам бо мо будед ва аз тариқи телевизиони футбол ин бозиро тамошо кардед ва шабакаи моро ҳамеша пайгирӣ кунед. хайр.
Ah!